хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб духонагаҳ квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 169 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 31 микрорайон, духонагаҳ квартира дар 5 ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат духонагаҳ квартира дар 1 ошона қарор дорад. 52 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 288 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшан, сехонагаҳ квартира дар 9 ошона қарор дорад. 71 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон, бозор дар наздикиш аст. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор духонагаҳ квартира дар 5 ошона қарор дорад. 68 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 6 ошонагаҳ дар наздикии мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Пухтар, Қуръонтепа, 4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, 3 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст.
خونه در نزدیکی مکتب صادق روی کلون در نزدیکیش است. نرخش 240,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزون هم می شود. وریانتی الیشی هم هسته برادرو. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر اسفرا 8 تاتیق زمین 3 در خونه آب و سویتش در نزدیکیش است. حجتاش 100% است. کخنی، بانیا، حجت خونه، دگدان خونه هم دارد. گیردش محکم است. خونه ها bez ریمون کارابکا است. درختای میوه دهنده هم دارد. نرخش 270,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزون هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر کلوب 3 ساتیق زمین خونه 2 آشانگاه 5 در خونه آب و سویتش هست. حجتاش 100% است. کخنی، بانیا، حجت خونه هم دارد. گیردش محکم است. ریموت خونه ها میانه. خونه را سراچ نفروخته می شود. نرخش 180,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزون هم می شود. وریانتی الیشی هم هسته برادرو. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید.